ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои Сауду ТВ, мардуми дураи ватан, шахсиятое ки доимо Сауду ТВ-ра ба хотири харид кардани хонаҳо тамошо мекунед. Числа 13 сентябр соли 2025 рӯзи шанбе 13 дона хона ҳастай пешкаштон мекунем то охир тамошо бикунед. барои реклама рақамҳоро мегзорам. Хона, замин, мошин, квартира чизе бошад дар WhatsApp метавонед муроҷиат бикунед. мақсади мо дар че бачо? Саудо кардани хонаҳо. Просто барои тамошо кардан нест бачо. ба ҳамин хотир ҳаракат кунед дар рафти тамошо. хушрӯ эътибор диҳед хонаҳо чӣ хеланд, кадом ҳолат, кадом сасиян ки ҷудай. баъдан рақамҳои ҳар як соҳибхона мегузорем, занг занед. лайкҳоро пабратски монед, дар канал подписатсия кунед, меҳната қадрдонӣ кунед. ҳар рӯза баъри шумо пашти навор мекунем. наворро сар мекунем то охир тамошо кунем бачо. бародарое ки дар Москваский област кор мекунем, фаъолият мекунем. борҳои ҷамъ карда дорем, хоҳиши ба ватан равон кардан дорем. ширкати Акаи Нозим беҳтарин ширкат ки зиёда аз 10 сол оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. тӯли 2 сола ки Акара реклама кардем, шумо шоҳиди ҳамин ҳастем бачо азиз. борои шумо аз 100 кило зиёд боша омада худшон мегиранд прямо Тоҷикистон бачо азиз. бор бурда мешавад. душанбе, ваҳдат, ҳисор, Кулоб, Файзобуд, Бохтар, Шаҳри Туз, Регар, Фархор, Московский, хулас ба тамоми самтҳои Тоҷикистон қариб ки боршон меравад бачо. ҳар ҳафта бор равон мекунанд. фақат аз думи Сауду ТВ ба дили пир Акада муроҷиат бикунем бачо. хуб дӯстон азиз, ин шахсият мега ки ассалому алайкум дӯстон, мо дар хона дар Корай аз душанбе ремонтдор ё ки беремонт мегирем. срочно то 350,000 сомонира. рақамҳои дастӣ, рақамҳои WhatsApp мегзорам бачаҳо. маслиҳат кунед ҳамроҳи ҳамин шахсият одамое ки аз душанбе хонаҳои коробка, ремонтдор ё ки без ремонт боша, агар заминияи квартираҳай арзиш то 350,000 сомонӣ. фақат дӯстон соколни набоша, домои мастерок намешава бачаҳо, аммо домои соз дохили душанбе. рақамҳои дастӣ WhatsApp занг бизанед аз думи канали Сауду ТВ. мегзарем ба якумин хонаи фурӯшӣ равонкардагӣ. ба як дона сурат қабул кардем бачаҳо, тамошо кунед. хонаи назди ҳавлигӣ бо кирпичи хом бардоштагӣ. адрес ноҳияи Хуросон. хуб ДН Асадуллоев мега шоҳроҳи Душанбе Бохтар 10 сотиқ замин дора, 4 дар хона дора. арзиш 250,000 сомонӣ. WhatsApp-шона мегзорем, метавонед маълумоти пираша бигиред. хонаҳо аз 2 то 7 метр ва 2 то 5 метра мегам. дар наздикии мактаб, мағоза, аптека, дорухона ҳаст. ҷои хуб, манзил беҳтарин ҷо. марамат рақамҳои WhatsApp дар занг 250,000. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ равон кардан ки дар шаҳри Кулоб, маҳаллаи Фирдавсӣ, деҳаи яъне ки Навкан, пеши мактаби нав, лави роҳ. 4 сотиқ, 4 дар хона дора. ремонтош просто дараҷаи олӣ кардаги бачаҳо. вақте ки видео мекунед хонаҳотона, ҳами ҳаракат кунед, хушрӯ карда видео кунед, рафти рекламада бо моро айбдор накунед бачаҳо. фақат телефонотона ростакӣ ё ки баракӣ пасон видео кунед. 350,000 4 сотиқ 4 хона. ремонт нав кардагай, 4ҳуҷрагӣ, баня даруни хонада қарор дора. яъне ки фақат як дарвоза, як барак, яъне ки чакдону ҳоҷатхона лозим. об ба қарибӣ ба даруни ҳавлӣ кашида мешавад. ремонтош дараҷаи олӣ. нарх 350,000. шаҳри Кулоб, деҳаи Навкан, пешаки мактаб, лави роҳи калон. марамат аз думи Сауду ТВ ҳамин шахсиятда муроҷиат карда метавонед бачаҳо. баъдан чӣ гуфтанем? хонаҳотона ҳаракат карда хушрӯ видео кунед ё ки ягон 10-15 дона сурати фасон гирифта роҳӣ кунед. ранги ҳамин ака адресҳоро хушрӯ карда нависонда роҳӣ кунед. мо рекламаш карда фурӯша мегузорем. оиди хона дӯстон азиз, фақат аз думи канали мо занг занед, худо хоҳад арзонтон мекунад. ҷош ҷои ободай, деҳаи Навкан, мақсад маҳаллаи Зурай бачаҳо азиз, шаҳри Кулоб, наздик ба вокзали ҳами Кулоб, назди таксиҳои восеи Кулоб.
خلاص اکا خطی چخچخ کنین دلش معلوماتش بگیرین. 350,000 سامانی. دوستان میگذاریم با سومین کوارتیره فروشی امروزه. کوارتیره فروشی روان کردن که در ناحیه رودکی در گردش لنینگراد، فابریکا پاوروت لنینگراد، سوکولنی اتاژ، دو خانگاه 41 کوادرات متر، 240,000 نرخ، یک خانهش تیار، دیگریش ремонт رفته ایستاده است. دوش یعنی که دارد، توالت ремонт کردگی. خب داکومنتاش شرطناموی، تو راه کلان 4 минута راه مکتب، کالج، بالنیسه بزرگ، مسجد در پیش خانه قرار داره. وای فای داره خانه میگه از شرکت اینترکام بازش موندگی. 100% معامله ساز داره. فقط اما آدمای سریوز این زنگ داره بچه. خانه شرایط زندگی کردن داره، آب سویت همش هست. رقمای صاحب ملک میگذاریم از نومی کانال ما. زنگ زن 240,000 سامانی. میگذاریم با چهارمین کوارتیره فروشی. کوارتیره فروشی را تماشا کنید. در همین دام قرار دارد. کوارتیره یک حجرگاه کوارتیره که در حالت کروبکا قرار دارد. بسیاری وقت همین حالت کروبکا را میمونه که مقصد ارزان تر که واریانتی ارزان تر که هستن میگذاریم بچه عزیز. با هم خاطر همین کوارتیره که مقصد کروبکا میگذاره ремонтشون ремонт دور باشه. اگر همین 400-500 هزار زوری مو بعضی ما نمیرسه. مقصد هست نفرایی که شخصیتایی که چندین ساله های در اسیا کار میکنن فعالیت میکنن میگن زور ما نمیرسه خونم بگیرم. ما خاطر با حساب میونه رسیدی همه را گرفتیم بچو. 260,000 سوم یک حجرگاه 44 کوادرات نزدیک حکومت نهر دکی. خب واتساپ شما میگذارم زنگ زدم مسرکه بگیرینش. دلشی معلوماتی پورا همروی سوم اجازت ремонт و زندگی هستی. دو خانگاه یک خانگاه 44 کوادرات متر. میگذاریم با پنجمین کوارتیره فروشی. لایک ها رمانیم بچه ها. همین طرفی دست چپ لایک موندگی بماننش подписать سکنین. بعدا کامنتر یاده سعودو تیوی با پیش. بعدا دوستان میدونین چکنین подписать سکنین. دلشی گوش کنیم چی میگم. دو حجرگاه کوارتیره 7 اتاژ که مساحت 58 کوادرات متر در یکم میکرورایون شهر تورسنزاده. دیگر ما میتونیم همه خانه رو از بختر مانیم چون که خیلی نمیشوه. ایدس مانویا بچو از همه جا خانه ها را تماشا میکنن. از همه جا خانه ها هست. به خاطر از هر یک گوشه میمونیم بچو. هر خیلی ویدیو میکنیم. خب 7 اتاژ 58 کوادرات یکم میکرورایون شهر تورسنزاده. دیگر پیشنهاد 230,000 سامانی حالت کروبکا. دو حجرگاه در همین دام خانه ما قرار داره بچه. در 7 اتاژش. میگذاریم با ششمین کوارتیره فروشی. کوارتیره فروشی هست که در شهر وحدت نزدیک سویتوای میگه بچه. سویتوای ده قرار داره. یک حجرگاه های ремонт کردگی های 7 اتاژ 41 کوادرات متر سویتوای وحدت 255,000 سامان های. در 255,000 41 کوادرات 7 اتاژ میتونین بخرینش. مرامت رقمای واتساپ شما میگذارم از نومی سعودو تیوی. رقمای 67 و 67 واتساپ شما زنگ بزنین بچه عزیز. خانه هاتون ویدیو کدر کنین یا که رفته خدمت نوارش کنیم پیشکشی خرید رو بکنیم. خیلی با بهترین بعد میشه بچه. چون که وقتی ما نوار کردیم از پیش همین در رفت ویدیو همش میگیم واقعی خشرو کده قانون قاعدهش قطعی با تمام نازکیاش نوار میکنیم. تماشابین گویا که از پیش خانه‌تون تماشا کرده سین. لایک ها رمانین подписать سکنین. میگذاریم به هفتمین زمینی فروشی. زمینی فروشی خواهش کردین این مرمت 75,000 سامانی. 6 ساتیق زمین محله زرین کولی 2 شهر کلوب. محله زرین کولی 2 حوالی از 6 ساتیق زمین عبارت بودن. گیردش زبار گرفتگی دروازه زدگی. در درونش قم شبن یک چند تا درخت شینندگی تیار. 200 دانه سیمن بلوک داره. بیتونی برکاش ریختگی ای. 3 درختی میوه دهنده داره. پیشی راهی گلاونی. حولی هموار ای. همش دستوراتو هست ای. کنکریت نیو زنگ زنین بچو. 75,000 سامانی.
бачако мегзарем ба ҳаштумин хонаи назди ҳавлигӣ. дар панҷосиёби бештигирмони шаҳри Кӯлоб хона қабул кардем ки пешкаштон мекунем. тамошо кунед. Сехонагаҳай 7 сотихаҳай панҷосиёби шаҳри Кӯлоб, нарх 230,000 сомонӣ. харидори конкрет мебошӣ, занг биза бачаҳо чӣ мегӯянд. ҷои ободай примерно 400 метр дарун айроҳи Калон, Кӯлоб Душанбе. 5-6 сол шид сохтани хонара. хона аз 3 ҳуҷра иборат буда, дар дохилаш ҳамом, дар берунаш ҳоҷатхона ва як оғул меган барои молҳол кардан. оғули 10x3 дора, бо каҳдон дорад, дарахтҳои мевадиҳанда дора, оби канал барои агарод дора, 4 фасл дар даруни агарод, мақсад ов хӯрдани ҳаста. хулас занг занем 230,000. мегзарем ба нӯҳумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Вахшай. Кӯлоб, Вахш, Ваҳдат, Восе, ҳамаи ҷо, ай ҳар як ҷо мондан мегирем бачаҳо азиз. фикр накунем ки ман мисол ай Ваҳдатам Саудотева фақат ай ҳисор мондестай, хеле фикри ҳамара мекунем. хонаи назди ҳавлигӣ 2 сотихаҳай 3 ҳуҷрагаҳай калхози Ленингради ноҳияи Вахш, 325,000 об дар ҳавлӣ. ҳамин ҷое ки об астай ку бачаҳо, уҷа обод мешава автоматически, медонен. барои ки хито медонем барои кадом сабаб охӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Вахш, калхози Ленинград 1. якм адлияни мега 3 дар хона, кухни, баня, аловахона, ҳоҷатхона дора. хонаҳои и тараф барак, и тараф кришадор кардагӣ 325,000 сомонӣ. занг бизанен 2 сотиха, ине ки ҷои обод ахаро дора бача азиз. ин ҳами катежи мо ҳай. лайкора монен. мегзарем ба 10-умин квартираи фурӯшимон. дӯстони азиз, квартираи фурӯша аст ки дар ҳамин территория қарор дора. дидасен аз харита. ин квартира дар шаҳри Бохтар, Қурғани Пешина, Дружба, Народов мега адрес. 2 ҳуҷрага квартира 11 этаж, 53 квадрат метр. даруни хонаҳо беҳад зӯра, тамошо кунен. просто бомба. 350,000 сум нарх. ватсапшон ахирш 0101 занг занен. срочна квартираи фурӯшӣ назди бозори Нихи, донишгоҳи Носири Хусрав, кӯчаи Халқҳо мега, деҳаи Халқҳо. хона бо тамоми шароито фурӯхта мешавад. кондитсионер, холодильник, стиральни машина, 7 килога, яъне ки 7 чӣ меган 7 литра ҳавафимо термикс дора, кухни гарнитура. хулас бачаҳо рақамҳои соимун мегзорем 350,000. мегзарем ба 11-умин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст ки дар соколни этаж қарор дора бачаҳо. як видео да як бародар комментария карда ки бародар ҳамин соколниҳоро вабша танамон. дӯстони хеле ки ҳар хел одам масоқи, ҳар хел шароитҳо ҳастанд. лишнас одаме ки мисол чӣ хел бигем шароити зиндагӣ надора, мақсад сумш камтаракай, ҳамин соколнда қаноат мекунад, чӣ хел ки ҳамин шахсиятҳо қаноат карда зиндагӣ доранд. ба ҳамин хотир фикри ҳама иҷаваҷне бачаҳо. соколни этаж 47 квадрат дар 32 микрорайони шаҳри Хуҷанд 291,000 сомон фурӯхта мешавад. рақамҳои 0026 ахири ватсапшона занг занем бачаҳо. адрес беҳад бисёр нависагӣ, ҳамаша хонда наметонем. ҳамин главниша мегем. ремонт дора дараҷаи олӣ, беҳтарин ремонт кардагӣ, қонуну қоидааш қатӣ. 291,000 ватсап шонда занг за пирсем бо далшиша. мегзарем ба 12-умин хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ астае ки дар шаҳри Душанбе, Меҳкалон 5 мега. 4 ҳуҷрага 3 сотих замин. ремонтҳошам созай, гирду атрофаш зури бадай. нигоҳ кунен, хела меҳнат кард соҳиби мулк. нархи зурне ки 640,000 сум. ремонт дараҷаи олӣ. хона аз роҳи Калон 1 километр боло астай. варианти алиши бо сексия ҳам қабул мекунем. мондагиша бо тариқи телефон гап мезанем. рақамҳои 67 67. рақамҳои соҳиби мулк бачаҳо 640,000 сомонӣ. занг занен, лайкора гузорен, дар канал подписатсия кунен, фикротонро комментария карда монен. апашко, дударо, акао, хуҳаро
аз куҷо то чанд сума, чанд сотиқ, чанд квадрат, чанду метраш чизе дар корай комментария кунен. мо ки намонем дигаро мегзора рӯӣ мекуна, баъд рекламаш мекунем. охир мегзарем ба 13-умин хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки 2 сотиқай, 3 ҳуҷраҳай, гирдаш маҳкам кардагиай, дар ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Шайнак, шаҳри Душанбе. 580,000 сомонӣ. ҳар як видеода ахири ҳамаи видео монда бачаҳо 3-4 хонаҳои Душанбера мегзорем. яке қиматтарак бошада мақсад. ҳуҷҷат техпаспорт кардагӣ, 2 сотиқ замин, 3 дар хона, 1 баня дарунашда, кухня ҳастай дарунда, подвал ҳастай. хуб таги зал подвал кардагӣ, харидори сервис. занг занен 580,000 WhatsApp 0606 да муроҷиат ка метонен. ҳама каса по-братски лайкора монен, подписатсия кунен, фиротона комментария кунен. рақамҳои Саудо ТВ барои қабули реклама дар аввал видео ҳай. чизе боша рӯӣ кунен, реклама карда фурӯш намегзорем. зинда бошен, сарбаланду обод бошен бачаҳо азиз.